салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Садои Тоҷик. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамони филми ишқ ва нафрат Эбру Шаҳин яъне Райҳон ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Эбру Шаҳин 19 майи соли 1994 дар шаҳри Истанбули Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Истанбул гузаронидааст ва инчунин мактаби миёнаи онҷоро низ хатм кардааст. Эбру аз синни 11-солагӣ ба варзиш машғул аст. Дар зиндагиаш фақат ба ду чиз майл дорад: варзиш ва ҳунар. барои ҳамин ӯ ба академияи варзишии шаҳри Истанбул дохил шуду ва бо муваффақият хатм намуд. баъдан ӯ мефаҳмад ки ин ҳама барои ӯ нест, мехоҳад дар телевизорҳо нақшофарӣ карданро шурӯъ кунад. ӯ баъдтар нақшофарӣ карданро дар клипу рекламаҳо оғоз кард. Эбру Шаҳин аввалин маротиба дар силсила филми «Кам парасы» нақшофарӣ кардааст. ногуфта намонад ки Эбру сароянда низ мебошад. Эбру Шаҳин пас аз чанд силсила филм нақшофарӣ карданро дар як силсила филми машҳур бо номи «Ҳерҷай» шурӯъ намуд. баробари нақшофарӣ карданро дар ин силсила филм шурӯъ карданаш ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт ва соҳиби ҳазорҳо мухлисон гардид. 23 июли соли 2019 дар шаҳри Истанбули Туркия дар маросими ҷоизасупории ҳунармандони турк Эбру Шаҳин дар номинатсияи актрисаи беҳтарини соли 2019 ҷоизаи асосиро гирифт. ва ногуфта намонад ки Эбру Шаҳин то ҳол оиладор нашудааст. Эбру Шаҳин соли 2016 дар силсила филми «Кам парасы» нақшофарӣ кардааст. соли 2017 ӯ дар силсила филмҳои «Бабам», «Савашчӣ» ва боз дар силсила филми «Истанбулу Гелин» ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар яке аз силсила филмҳои машҳур бо номи «Ҳерҷай» яъне ишқ ва нафрат нақшофарӣ кардааст. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд.
Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Садои Дуҷиг. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамони филми Ишқ ва нафрат Акын Акнузу яъне Мирон ба шумо маълумот диҳем. Барои пешрафтии кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. Барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд ба шумо тамошои буфароғат хоҳонам. Акын Акнузу 1 январи соли 1990 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. ӯ ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Анқара гузаронидааст. Акын Акнузу аз овони тифлӣ зиндагии бениҳоят муваффақ дошт. ӯ мактаби миёнаро бошад дар шаҳри Анқара хатм намудааст. бо ҳадафҳои баланд барои оянда Акын Акнузу беҳтарин факултетро барои таҳсил дар донишгоҳ ба даст овард. дар ин байн ӯ дарсҳои актёрӣ низ мегирифт. модари Акын Акнузу яке аз ҳунармандони хубе мебошад. баъдан Акын Акнузу ба Амрико сафар мекунад ва дар донишгоҳи калифорниягӣ ба факултаи математика дохил мешавад. Акын Акнузу вақте ки солҳои донишҷӯиро оғоз кард, вай дар театрҳо низ нақшофарӣ карданро шурӯъ намуд. ӯ аввалин маротиба соли 2014 дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Азраил нақшофарӣ кардааст. Акын Акнузу диққати ҳамаро ба худ ҷалб кард. вақте ки ӯ соли 2015 ба Туркия баргашт, дар силсилафилми Муҳтешем Ёзил Косем нақшофарӣ карданро шурӯъ намуд. пас аз он ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Ҳерҷаи нақшофарӣ карданро шурӯъ намуд. вақте ки ӯ нақшофарӣ карданро дар силсилафилми Ҳерҷаи сар кард, ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. баъди нақшофарӣ кардан дар ин силсилафилм ӯ дар байни ҳама яке аз беҳтаринҳо гашт. Акын Акнузу бисёртар ба тамрин машғул аст. мувофиқи маълумотҳои гирифтаамон, Акын Акнузу оиладор нест, вале мегӯянд ки дӯстдошта дорад. Акын Акнузу соли 2014 дар силсилафилми Азраил бо тахаллуси Гаффор ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2015 бошад ӯ дар силсилафилми Муҳтешем Ёзил Косем бо тахаллуси Иван Алӣ ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2016 бошад ӯ дар силсилафилми Аркадашлар Йедир бо тахаллуси Юнус Чағлаян ҳунарнамоӣ кардааст. аз соли 2017 то соли 2018 ӯ дар силсилафилмҳои Аслан Айлем бо тахаллуси Мурод Аслан ва боз дар филми Пайтахт Абдулҳамид бо тахаллуси Умер ҳунарнамоӣ кардааст. соли 2019 ӯ дар яке аз силсилафилмҳои машҳур бо номи Ҳерҷаи бо тахаллуси Миран ҳунарнамоӣ кардааст. дӯстони азиз, барои диққататон ташаккури зиёд. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мову шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед. барои дастгирии ҳамаатон ташаккури зиёд.